در منطقه کلوب با مقصد پیشگیری حالت‌های فوق‌العاده با دستگیری کمیته حالت‌های فوق‌العاده و مدافع گردنی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و تشکیلات بین‌المللی اوکسفام این گونه اموال و ابزار مخصوص برای گروه اختیاری نژادی هشته‌های جماعت‌های دهات ناحیه وسه جدا کرده شد. در حالت تو آمدن یوری اساسی از طرف نژادی هندگان کمیته حالت‌های فوق‌العاده با همین همکاری روانه گشته. اموال و ابزارها در چنین قوطی‌های مخصوص جایگیر کرده شده و گروه‌های اختیاری نژادی دهه‌ها سپریده شدند. در این قوطی‌ها تمام اسباب و لوازمات مخصوصی که برای کارهای نژادی پیش بینی شدگی هستند جایگیر شدگی هستند. ما نمونوی در ناحیه وسه و ناحیه عینی ولایت سوق یعنی نمونوی در دو ناحیه تشکیل کردگی هستند تا اینکه دیگر ناحیه ها آماده از اینجا بآموزند. ماه январи соли 2017 нисбати директори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 56-уми шаҳри Истаравшан Диляфрӯз Рӯзибоева парвандаи ҷиноӣ оғоз карда шудааст. бино ба иттилои сардори раёсати агентии коррупсия дар вилояти Суғд директори ин мактаб аз шаҳрванд Иброҳимов дар бобати тайёр кардани аттестати синфи нуҳум дар гирифтани пора дар ҳаҷми 1200 сомонӣ боздошт гардидааст. ҳангоми гузарондани корҳои тафтишотӣ боз нисбати 4 нафари дигар яъне омӯзгорон ва кормандони ин мактаб чораҳои дахлдор қабул кард шуд. нисбати ин ашхос бошад бо ҳукми суди шаҳри Истаравшан моҳи апрели соли 2017 аз 8000 сомонӣ то 12500 сомонӣ ҷарима таъин карда шуд. дар соли 2017 ҷиноятҳои коррупсионӣ байни кормандони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ соҳаҳои тандурустӣ маориф бонк ва нақлиёт нисбати соли 2016 зиёд будааст. ҷиноятҳои коррупсионӣ дар шаҳрҳои Хуҷанд, Бӯстон, Исфара, Истаравшан, ноҳияҳои Спитамен, Ҷаборасулов, Деваштич ва Масчо тамоюли зиёдшавиро дорад. ҳамчунин дар рафти нишасти матбуотӣ мисолҳо аз парвандаҳои ҷиноӣ оварда шуд. дар ин давра бинобар содир намудани ҷиноятҳои коррупсионӣ ки вобаста ба замин мебошад танҳо аз ноҳияи Деваштич 3 нафар раисони ҷамоатҳо ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида шуда бо ҳукми суд маҳкум гардидаанд. дар қисмати дуюми нишасти матбуотӣ намояндагони васоити ахбори omma доир ба сабаби зиёд шудани ҷиноятҳои коррупсионӣ дар соҳаи маорифу тандурустӣ аз они худкунии маблағҳои буҷавӣ ва сардори раёсат ва масъулини ин мақомот саволҳо дода посухҳои мушаххас гирифтанд. бахшида ба 25-солаги таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон нишон додани тавоноӣ маҳорат чусту чолокӣ омодагиҳо ба пешгирии ҳар гуна хатарҳо дар ноҳияи восе бо иштироки кормандони ҳифзи ҳуқуқ мусобиқаи дав ба масофаи 2 километр доир гардид. дар ин чорабинии варзишӣ 150 нафар кормандони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ аз шӯъбаи кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи восе, қисми низомии 13483, шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳия, қисми оташнишонӣ фаъолона иштирок намуданд. ин чорабинӣ бо иқдоми бахши кор бо ҷавонон ва варзиш гузаронида шуда ғолибони 3 ҷойи аввал ҷавонон ва ғолибони 3 ҷойи аввал аз нафарони 30 сола боло бо тӯҳфа ва ифтихорнома қадр карда шуданд.